Салом алайкум, подписчикои канали CGM3 хушомадед дар канал. Видеонавбати полни дар бораи моделе ки номери як дар ҷаҳон аст. Инро фақат дар интернет медидед. Акнун ба Тоҷикистон омад. Мошинаи номери як A5e AMH моҳи октябр 2023. Мошина бениҳоят хуб мебошад. Номери як дар ҷаҳон, дорои ду муҳаррик. Хубанокиаш аз ҳама намуди мошина 10 баробар зиёд. Барои толси тонки элистич ғавс сенегрезинка барои ҳама намуд мутобиқ шудааст. ҳама намуд материалро бе ягон мушкилӣ медӯзад. қувватнокиаш аз дил хуб мошина 10 баробар зиёд мебошад. Ду муҳаррик дорад, ки то ҳоло ягон мошина ба қувват баромадаги нест. Акнун тавони нигоҳ кунед, 10 қабат буруки ҷинсро медӯзад ва 105 дона листи achоре ки боло ба боло, масалан 105 листа боло ба боло медӯзад бе ягон мушкилӣ. Мошина автоматически мебошад, дорои картери поён нест, яъне равғанаш дар дохилаш мебошад. Дар тагаш не, дар дохили мошина равғанро мерезӣ, бо воситаи шлангҳо, бо воситаи турбинаҳо худашро равған мекунад. Мошина автоматически мебошад. Забони эронӣ гап мезанад. افزایش سرعت کاهش سرعت افزایش گام دو کاهش ارتفاع پایه بلند کن کاهش گام دو سرقائمی دوبل اول غیر فعال سرقائمی دوبل غیر فعال نه قطع کن غیر فعال نه قطع کن فعال موقعیت سوزن بالا پیام خوش آمدگویی غیر فعال هشدار صوتی غیر فعال هشدار صوتی فعال мошина ҳама намуд материалро медӯзад. ғавс сенегрезинка фарқ надорад. любой намуд материалро. Мошина хубияш ҳамин аст ки худашро регировка, яъне барои ғавсу тунук омода мекунад ва материали шуморо бе ягон мушкилӣ медӯзад. баъзе намуди мошинаҳоро барои ғавс масалан отдельно регировка мекунӣ, барои тунук отдельно, вале ин мошина худашро регировка карда бар ҳама намуд материал мутобиқшудагӣ аст. бо 14 забон гап мезанад. Мошина 14 забон хати гап мезанад: русӣ, англисӣ, хитоӣ, мақсад эронӣ, форсӣ ва ғайраҳо. инҷа функсияҳое ҳаст ки аввалу охири дарзро закрепка мекунад, риштаро мебурад, лапкаро мебардорад, декоративни, яъне ришта 2 қабата 3 қабата медӯзад. размери кӯкаш кнопочный, галасовой спраждение, яъне галасовой дорад барои чиш. ҳама намуд материалро медӯзад бе ягон мушкилӣ. Адреси мо бозори Корвон, якум дарвоза, мағозаи CGMC ва дуюм мағозаамон Саршавӣ Корвон, назди маршруткаҳои 28, яъне мағозаи 14, номи мағоза чек мебошад. Ногуфта намонад, дар мағоза ҳама намуди мошинаҳои дардӯзӣ ҳаст бо нархи арзон ва сифати баланд. ҳама намуди мошинаҳои дардӯзиро дорем. Доставка ва установка дохили шаҳр Ройгон ва дигар ноҳияҳои Тоҷикистон ҳам низ доставка мешавад. Агар ягон мошинаи фурӯшӣ доред, дар номерҳои борои экран буда занг занед, мо ҳатман кори шуморо буд мекунем. Номерҳо дар борои экран ҳаст, ҳатман дар WhatsApp муроҷиат кунед. Мошина A5e нархаш 5800 сомонӣ, доставка ва установка бепул.